Салом алейкум, бародаро, апо, хуаро, подписчиёи канали Фарҳод Медиа, мухлисои канали Фарҳод Медиа, мардами мусулмон, мардами ғариб, мардами муҳоҷир, кулли мардаме ки имрӯз дар ин навор моро тамошо дорем бародаро. Бародаро бовар мекунен, мо ба шаҳри Кӯло ба хонаи Очаҷон омадем, вазъияти очамона дидем, охир дигар намедонам чӣ бигӯм бародаро. Дили худмонам сӯхтак бародаро. Бовар кунен, чӣ хел бигӯм, ҳамин вазъияти зиндагишона нақл кардам, бовар мекунем ки ҳамин худмона қабида натонистем. Мо аз хати Очаҷон суҳбат мекунем, дар ҳаёт, дар зиндагӣ чӣ азобҳое кашидаган, айдан Очаҷон худшон мешунавем бародаро. Очаҷон чанд қа мешавад ки шумо ба ҳамин аҳвол гирифторед? Ман муддати 10 сола ки ҳамин хел касалам, ҳуҷ беморам, хаймон канбағали мисол дасти норасод ки мисол ман операция мекунам, натонистам, зурум нарасид. Ман ба хонаи меабхадаи муддат чанд гузаштаги 22 сола ман бахт надорам. Я зани танҳо, бефарзанд, сарпаноҳам надорам. Хайме памна мисол зани деимае ки дар хонаи меоям, болои сари меодам, маро нигоҳ мекунад. Чӣ сабаб шуд Очаҷон шумо ба ҳамин аҳвол гирифтор шудед? Сабабш мисол жулуткам дард мекард. 2-3 моҳам жулуткам ки дард мекард, ҳамин талхам касал шуд, операция хӯрдам. Соли 2012 операция хӯрдам, ба ҳамин грижа гирифтор шудам. Грижаро операция кардам, бо мисол хонадори хақати мардан зад мисол шатар дар шикам сеткадри бокам хел биромад. Фарзанд надоред Очаҷон? Не, фарзандам пеш нарафта. Хеле ай хештавор нестан, хеле агу хештавор ки шукронаш ҳаст, ки мо одамои мисол фақирем. ҳам хамиён ки хичон мехӯранд, фарзандаи хичон хӯрӣ зиндагӣ мекунанд. дасти кӯмаки шумо ҳам мисол бародаро ва мо одамои мисол хайрхоҳ ака ҳаст мисол мекунанд, шукрона мекунам. ҳар каса бо хонаи оводи худаш дигар. Сабаби навор кардани мо Очаҷон айсо барои операция кардани шумо? бояд ки ман операция. Чӣ операция бояд шумо кунед? Бо грижа операция кунам. Дар ҳамин Тоҷикистон мекунанд ҳамин операцияро? Фақат маблағ мерасад? Ма маблағ надорем ки мисол. Бародарҷонон бовар кунед, охи мега чизе ки аён аст, ҳоҷат ба баён нест. Ай шумо хоҳиш мекунам, ози шумо медонед ки мо ютуб ягон сум кор намекунем бародарҷоно. Агар имконият боша ҳамин видеоро лайк бичиқем бародаро, падилитса кунед то ки мардами хайрхоҳ ҳамин видеоро бибинанд, ягон сумак дар картаи ҳамин Очаҷони мо хайр кунанд. Иншоалло савобаш дар номаи аъмоли шумо нависонда мешавад бародаро. Фақат илтимос аз шумо хоҳиш мекунам, агар имконият дошта бошед бародарҷоно бовар кунед, омадем ба хонаи ҳамин очам. Ба духторон муроҷиат кардам, рецептҳое ки нависондам тавобат кардам, оз мо пешкаши шумо мегардонам. Фақат як бори дигар операция кардам дар Корей, дар Тоҷикистон тавобат меёбад бародарҷоно. Фақат шумо худтон бетараф нагиред, имконият дошта бошед бародарҷоно, ҳамин кӯмаки худтонро дариқ надоред, ба ҳамин Очаҷони мо хайр кунед. Ина бародаро дар ҳамин шаҳри Кӯло, дар шаҳри Кӯло тавобат кардем. Дар ҳамин шаҳри Кӯло тавобат кардам, рецептҳои овазои ҳам дорувое ки нависондан дар инҷа тавобатҳошонро гирифтам. Фақат як операция дигашон мондагиад. Ай шумо хоҳиш мекунам бародаро, имконият боша, агар кӯмаки худро ба ҳамин очаи мо дариқ надоред. Очаҷон муроҷиати шумо барои мардами ғариб, барои мардами муҳоҷир, барои кулли мардаме дар навор худмон тамошо мекунанд, чӣ муроҷиат доред шумо? Ман хоҳишмандам ки мардами ғариб мо бори одамои мисол касалманда дастгирӣ кунанд, ёрдам биданд, мисол дасти кӯмак. Аз шумо хоҳишмандем ки мисол моро дастгирӣ кунед.
бародарҷоно хоҳиш мекунам, илтимос мекунам, бародаро хоҳиш мекунам имконият дошта бошед агар 50 дирҳама, 1 сим, чанд симе ки зури шумо мераса дар ҳамин картаи очаҷони ман хайр кунед, ҳамин тавобатоша бигзаронад, иншоалло беҳтар шавад то вақте ки ҷон дар баданаш ҳаст дар ҳаққи ҳамаи шумо дуо мекунам. зинда бошед. бародарҷоно ман рақамҳои карташа мехонам, ба худо қасам картаи ман нест, картаи ҳамин очаҷон картаи шумо ҳастад? картаи ҳамин очаҷона ман рақамҳоша мехонам, рақамҳои телефонша мегӯм бародаро, бо рақамҳои карташ дар бораи экран меояд, кадоме ки агар боварам накунед рақамҳои телефонша мемонем, занг занед, қати очаҷон суҳбат мекунед, кадоме ки хоҳишманде ки ай пеш биен кӯмак кунед, ба ҳамон рақамҳо занг занед, шуморо мегӯям ба пеши очаҷон меорам. ана бародарҷоно ман рақамҳои карташа мехонам. Картаи Душанбе Сити дорам бародарҷон. Рақамҳои карташ 97 62 00 00 21 ана 59 02 36. бародарҷоно ин картаи Душанбе Сити шонай ана аз ман рақамҳое ки ба ҳамин номро ба ҳамин карта пайваст кардагия рақамҳои телефонам мегӯм, бо дар бораи экран меоям. ана номрои телефон 989 06 24 90. ана бародарҷоно ҳамин номро дар ҳамин карта пайваст кардагиай, ана номроам дар рӯи экран мемонем, картара мемонем, кадом бародаре ки агар дар карта гузаронда натонад дар ҳамин рақамҳои телефон бигзаронад, инҷо дар ҳамин Душанбе Сити хайри шумо мегзарад. очаҷон дар ахири барнома мардуми ғариб, пули мардуме ки дар навор моро тамошо мекунанд, як дуошон медиҳ. خیلی سفر شد، سفری به خطر شد، در کار باشم کسب و برکت. ناامید نگردانشون، موری و دم را دستگیری میکنه خدا. در دنیا گفته اون گپا دستگیری خیر شما. الله اکبر خیر شما به در کار خچان. قبول بگردانم. برادرها در کجای باشند، الله نگهتان بداره تا نوارهای دیگر. زنده باشید.